салом, як хабар. Тобистон фаро мерасад, яъне замони баргузории ҷашнвораи салом тобистон наздик мешавад. 30 май соати аз 16 то 20 шом дар боғи ирами душанбе ҷашнвораи оилавии салом тобистон дор мегардад. Онро радиои Азия плюс дар ҳамкорӣ бо ширкати ватании оби зулол ташкил намуданд ва ҳамагонро барои иштирок даъват мекунанд. шуморо аниматорҳои шавқовар, мастер-классҳои ҳунарӣ барои кӯдакон, шоу барномаҳои диданӣ, баромадҳои рақсӣ, озмунҳои гуногун ва тӯҳфаҳо барои кӯдакон интизор аст. аз пеши фудкортҳои мо ягон кӯдак гурусна ба хона намеравад. тобистонро рангину шавқовар оғоз намоед. фардо мо ҳамаи шуморо интизорем. тарофаи супер ултра азед мобайл бо 60 гигабайт интернет, 600 дақиқа дар дохили шабака, 300 гигабайт интернети шабона, инчунин имкони интихоби якбора 3 суперқувват, интернету тамоси бештар, пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар.